ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастед. имрӯза мавзӯъ дар бораи мардуми шарифи тоҷик беяроқу аслиҳа истифода набурданду ба террористу экстремист айбдор шуданду имрӯз дар рӯи ҷаҳон обрӯишон паст шуд, сарашонро бардошта наметавонанд. дар ин бора иншааллоҳ ҳозир ман суҳбат мекунам. эмомалӣ раҳмонов ин мардумро тӯҳмат заданд ки яъне мо террорист бошем, мо экстремист бошем. акнун иншааллоҳ раҳмон ман мефаҳмонам ки чӣ хел мо бояд аз ин режими эмомалӣ раҳмонов мардуми мазлуми тоҷикро наҷот диҳем. эмомалӣ раҳмонов 33 сол боз дар сари қудрат ҳастанд, ҳукмронӣ мекунанд, намехоҳанд ки ба истеъфо раванд. чӣ хеле қайд карда буданд ки ман ба хун омадам, ба хун меравам. раст ки ҳамин бошад, раст ки шумо намехоҳед ба хубӣ равед, иншоаллоҳ раҳмон ҳамин шахсоне ки гунаҳгор кардед ба террористу экстремист, онҳо бо яроқу аслиҳа шуморо меравонанд. инро шумо хоста истодаед. 10 сол 15 сол боз мардум ба хубӣ шуморо гуфтанд ба истеъфо равед, ҳукуматро супоред, аз дастатон ҳеҷ кор наомад. мардуматон имрӯз хору зор дар бадару хок ба сар дар назди дигар миллатҳо шарманда. шумо боз ношармида худро пешвои миллати тоҷик интихоб кардаед. ин барои ман шарм аст. ба ҳамин хотир аз кулли ҷавонмардои тоҷик ман хотиррасон мекунам ки мо иншоаллоҳ раҳмон эмомалӣ раҳмонов мехоҳам ки бо хун раванд. мо ҷавонҳои беҳтаринро, ҷавонҳое ки мехоҳанд сарзамини тоҷикистонро аз таги дасти ин тӯдаи ҷинояткор раҳо кунанд, иншоаллоҳ раҳмон бо яроқу аслиҳа таъмин мекунем, онҳоро мусаллаҳ мекунем. на ин ки бар зидди мардуми мазлуми тоҷик, бар зидди шахсоне ки бар зидди ин мардум меҷанганд, бар зидди ин мардум тиру тӯб мекушоянд, бар зидди ин мардум душманӣ мекунанд. мо ин яроқу аслиҳаро бар зидди ҳаминҳо истифода мебарем. ҳамватанони азиз, мо иншааллоҳ тамоми мардумаморо ҷалб мекунем ба хотири сарзамини тоҷикистонро озод кардан. ҳамаи минтақаҳоро иншааллоҳ мо мефаҳмонем ки бояд тайёрӣ бинанд, бояд ҳама каса мо ба по хезем. вақт аз оне ки касе халал мерасонад ба мардуми мазлуми тоҷик, бояд мо ин яроқу аслиҳае ки чӣ хеле ки ман қайд кардам бар зидди душманони миллат, инро иншааллоҳ раҳмон мо истифода мебарем. дар тамоми давлатҳо ин чизро истифода мебаранд ба хотири пирӯзияшон, ба хотири душманони миллатро аз байн бурданашон. яроқу аслиҳаро истифода мебаранд ба хотири обу рӯи сарбаландияшон. бояд мо акнун бедор шавем. бояд мо дигар тарсро фаромӯш кунем. тарсро мо бояд, чӣ хеле қайд карда будам, дар як наворам талоқ кунем. мо бояд нотарс бошем. мо бояд ҳадди ақал ба мисли мардуми гурҷистон тамоми фарзандҳои хурдсола моро гирифта бароем ҳаққу ҳуқуқи ҳалоли худро талаб кунем аз эмомалӣ раҳмонов. агар эмомалӣ раҳмонов ягон ҷиноят карданд, ягон тир кушоданд ба сӯи ин мардуми бегуноҳ, баъд иншоаллоҳ раҳмон мо метавонем ки ин силоҳу аслиҳаро истифода барем бар зидди ҳамон душманоне ки мардуми тоҷикро нӯги тир мекунанд ва бераҳмона қатл мекунанд. аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки дар бадари хокбасарӣ баст аз тамоми ҷавоное ки дар фурудгоҳу дар сарҳадҳо интизорӣ гузаштанатон ҳастед, бояд шумо ба ватан баргардед. бояд
همه کسا سرجم یک دست یک موش شویم. از این ظلم و ضلالت امام علی رحمانوف مردم مظلوم تاجیک را باید ما رها کنیم. بس 33 سال غلامی و دربدری خاکبسری، بس شرمندگی، بس در پترو و ایوان و سویتلانا و دیگر را کوفتن رباطه است گفته. ما باید جای کار را در نزد پدر و مادر ما، در نزد فرزندان مظلوم ما طلب کنیم، آنجا جای کار پیدا کنیم. نیم حیاتتان گذشت، نیم حیاتتان در نزد پدر و مادر و زن فرزندتان نبود، بیهوده گذشت. اکنون شما کوشش کنید که در نزد پدر و مادر و زن فرزندتان جای کار پیدا کنید. بس شرمندگی، بس. السلام علیکم.